Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ҳама каса хуш омадед. Лайка бимонед, айболо гузаред. Привет, всем привет. Добро пожаловать к нам. Как у вас дела? У меня нормально, Аня. Как у вас? Я очень жду рецепт с заварной кремом. Ну, будет. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалам. Хуш омадед. Дода Расул созен хубен. Дуюм лайк апаҷон, раҳмат хоҳарҷон, Тоҷдор ТВ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Вкусный проверенный рецепти. Хуш омадед. Чӣ мехӯрем апа? Шӯла. Ирӯз шӯла. Чӣ мехӯрем? Насиб боша шӯла каданимо ба чӣ меган? Мини пицца. Худома вақт соз бошед. Я думал, будет торне. Сегодня будет другой. Национальный наш блюдо шӯла. Хуш омадед ҳама каса. Ключ ҳозир ключ метем барое ки ҳамаи одамои худ мешинохтагӣ да ключ бутем ки одамои намешинохтагим да ключ додам. Шӯла, что это? Это насибат, это национальный блюдо таджикский. И Айторд шӯла гузаште. Айторд шӯла гузаште. Интересно посмотреть на ваши национальные блюда. Мавҷуда. Ассалому алайкум ба ҳама шумо. Моҳи меомадагии шарифи Рамазон муборак бошад. Раҳмати калон апаҷон. Ба шумоам ҳамин хел муборак бошад. Омади моҳи Рамазон. Моҳиддин салом алейк. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Хуш омадед ҳама каса, дӯстои азиз. Марҳамат, лайка монед. Мозия сообществамонум чира? Қошиқи вилкотона гирифта биёед. Ва алайкум ассалом. Фахриддин хоҳарҷон, хуш омадед. Сози хуби, саломати соз, фарзандо хубанд? Созен хубе иншалло. Мо шукр созем. Худат сози хуби? Муҳиддин додар. Раҳмат, саломат бошед. Раҳмат апам. Ба шумоям муборак бошад. Салом алейк Созен апа. Хуш бошум Алиҷон. Раҳмат ба шуморам муборак бошад. Хуш омадед апаҷон Алиҷон Олим. Смотрю на продукты, думаешь, будет очень вкусно. Ҳозир мана соб мемонам апа. Майлаш. 8 лайк. Раҳмат барои лайк. Салом алейк. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед ғариб додар. И апаи гулам имрӯз питса мекардианда. Мини питса қати шӯла мекунем. Шӯла. Алҳамдулилла соз. Раҳмат бо дуои шумо гаштем лоқ. Апаҷон, ин шӯлаи гуфтагитон ягон номи дига дорад? Намедонам ки чӣ мега. Ба фикрам бринҷуш меган шу чӣ меган намедонам. Мо шӯла мегӯем ша. Оиша ҳамиҷае. Алейкум салом ғарибҷон. Ғарибҷон, эфири апама тамошо дорам. Хуш омадед ҳама каса. Мо якум чӣ мекунам? Хамири питсаро бигирам, баъд ясмонам, баъд чӣ мекунам? Ина бринҷ, лобии ёро тар карда мондагиам. Хамири питсаро бигирам, баъд шӯларо сар мекунем. Интересно, ирӯз ма иш кардам, нагуфтам чӣ тайёр мекунем. Фикр кардам, чӣ тайёр кунем. Гуфтам биё шӯла бикунем, як бор ширинӣ нахӯрем. Гуфтам ялама ба фикрам. Не, ялама нестай. Салом. Ва алайкум ассалом. Хонаи фурӯши шӯларо ба шири буз кунӣ меша? Шӯлаи ба шир меган ку? Мастова мегӯем мо. Мастоваи беруған. Типам хеле. Салом Созен. Шукрон. Хуш омадӣ апаҷон. 13 лай. И короче авқоти имрӯзаи апам аралашгирдов ном дорад. Шӯла чие? Ого, ҳеҷ ки намедонад. Тест на воде будете замешивать. Это тест
для мини-пицца насибат. И мини-пиццу будем готовить. И этот шула. Шула. Ҳамада интереснейший. Намедонед шулара? Чӣ да лайкота ба ҷо накардӣ? Нашидеста ба ҷо када натонисам. Ассалому алайкум. Хуш омадӣ Зайнаб хоҳарҷон. Те ҳама каса нағзен, фарзандот тинҷан иншалло. Мешава шукр мо созем. Шула яъне шавла мекунед. Салом. Хай куби мо ёд гирем шула. И шумо шула мегӯед, ман фаҳмидум. Мо шилла мегӯем. Хайна шилла. Давай рафтем. Чира теста тайёр кунем ай пиццара. Сози Оишаҷу мега ғариб. Акай солаи созен хубе мегалати Расул. Салом алейк. А оши ғавҷидагӣ буген ҳама мефаҳмад. Ҳозир ман тайёр кунам ва мегӯм. Рамшод 13 лайк. Салом алейк. Ва алейкум басалом. Созен хубе намакасамо соз хоҳарҷон. Худо нағзи созӣ. Хонаи фурӯшӣ шукрон. Най алло Расул ай шумо пурсе мегӯяд. Тоже так мы готовим, как вы. Ҳа фаҳмо шавла мегем мо мулоимакай ранги ошай. Не наёфтӣ. Бо наёфтӣ. Шавла вай мо яламара шавла мегем. Вообще мо шавла мегем. Ого, вообще то уфе. Не мо шула мегем. Ина биёд қати ҳама шавла мегем. Мо шула мегем. Нағз раҳмат апаҷон фарзандо созан меша шукронаи худо соз. Салом алейк акаҷон. Сози хуби корот хуба мега. Салом хӯроки ман нағз медидагӣ шула. Ина якта ҳамфикри ма буда япам. Биям ёро буфамонам. Апаҷон чӣ кардастен? Иҷа хамири мини пиццаро мегирам, баъд насиб боша шула мекунам. Мастоба. Хайнам хеле. Акай соле соб шестай ман мадроен фикри хутона нависен. И шула барои одамои гриб ё таксикоз зурае ки берӯғанак. Анам хеле. И барои медонед чӣ? Барои нами баҳор да дили одам ҳечи намекаша ку. Баъд шула мекунӣ дам мекаши теза када. Анам хеле. Суп с рисом гӯедага апа. Суп с рисом. Где ваш помощница, ваша сестра или кто она? Она моя дочка. Она сейчас в школу. Через час будет дома. Шула чияй. Салом бо лайкаш. Раҳмат наби. Раҳмат барои лайк. Ман орда кам овардам. 21 лайк сабтирҷаки афисал. Мастова будай фаҳмо. Кати сиёҳ алаф ми апаҷонҳо сиёҳ алаф. Ман яқа дигар роған биёрам. Ва алейкум ғалиб раҷон. Оши туруш. оши туруш. Салом алейк. Ва алейкум басалом. Юсуф додар хуш омадӣ. И амон нест. И омоч нест. Не ман шуларо ба ини чӣ мекунам? Ба бринҷи майда. Омоч бо ба чӣ меша? Ба орд. И тест хамири чира кадестам? Пиццара кадестам 5 минут. Салом алейк. Ва алейкум басалом. Машина миллион. Ого. И омоч нест. Закия не чӣ? И хамири пицца. Расул браҷон дуромадам. ғарзи блюда.
тез сар ки сарат сафед меша. Апай манижа ключи мана тиенака надодум додар. Мо ҳам оши туруш мегӯем, ҳам шӯла. Соз набошам. Акай Солеҳ фаҳмо оши брида меган вапше. Хамири чие? Хамири питса? Зур. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ. Омоч чия? Омоч не хеле ба орд мекунан ура. Амун ранги шӯлаи уда бринҷ намендозам. Ман ба ҷош ами орда чӣ мекунан? Хамирча мекунан? Чӣ мекунан? Хеле умоч. Як ҷаҳон ташаккур. Мада клуҷ нест чи ҳастай? Ами ма шиносам деда в клуҷ метем касера мешиносам каналдорора да. У дафъа одам омад ҳамаро гирифт блок кард. Бароям ключҳои ҳамаро гирифтам. Умоч не. Умоч не. Сафияло гули лола ай куҷо ёфтен? Ё бисмилло чӣ гап боша? Ку бестен ягон суруд хонум. Хуш омадӣ додар Муродило. Марҳамат аялав сурудҳота бихон. Тулпана. Раҳмат барои лайк простаи дастурна ба мазза. Раҳмат. Ва алайкум ассалом. Привет ҳамада. Чӣ гапай? Здесь ма опасный человек пришёл. Хуш омадӣ опасный человек. Сафияло эви бо худат бидай. Хола духтаре дорӣ қурбони шавам. Дилакам мекашай ба духтараш ёр шавам. Бале мастша бача туй муборак шидестай ку и торта беҳуда холам намекуна. Хуш омадед ҳама каса хуш омадед. Салом алейк ба ҳама дӯстон. Холаи ҷу хуш омадима. Гуфтум ку хуш омадӣ Муродило. 26 лайк беҳтарин. Раҳмат барои 26 лайк. Аку бугу ку Муродило шӯлара медонӣ чия? Салом апаҷонсозем 26 лайк. Раҳмат барои 26 лайк. Хуш омадӣ Салмон Форс. Худатсози хубӣ. Акай Расул кати 99 шӯхӣ накунед. Иҷа бо туям бидай. У шӯхӣ мекуна Муродило фақат амхоли бачаки шӯхаю. Як ключ бите ҳамара бупарону. Не, ухали боша наметемта. Опасный человек. Королева омад. Биё королева ку. Зеб ютуб омад шоира. Амуро мегум биё ку ҷода бест. Тиру камонта гирифта. И 99 бо девнаи бад будия. Сафияло 99 таваллуду. Бистафтум лайк. Раҳмат барои лайк. Сози хубӣ бачаҷон созай. Биё ҷа опасный человек, хороший человек ҳамо миёёзи. Одамои бад не ҳамо миёе. Дар доска пайманиша. Чени хоҳари ма бидай? Некам хоҳари ма туй нашидай. Насиб боша баъди Рамазон туй. Биё кулуште ҳами пандара паронум. Не у панда хоҳари май. Омаду. Рост гап нафаҳмидам.
шула гуфтан ё шула? Шула, шу. Опаҷон, бахшиш чӣ тайёр доред? хоҳарҷон, имрӯз мини питса мекунем. Инаи хамири мини питсай ва шула я намуд хӯроки баҳорӣ. Мо шула мегӯем, намедонам одамо чӣ мегӯянд. Ма шула гуфтам, инҷа ҳама против биромад. Чун? Ви в каком городе приживёте? Мы в Таҷикистан, город Душанбе живем. Насибат. Дӯстои азиз, ҳамин Насибат кати кам-кам гап бизанед на русском языке. ҳамин мара поддерживать мекунад. Шумоам кам-кам ҳамира бипурсед. Королева панда сози хуби мега. Опасный человек. Королева, привет. Рисола ТВ. Салом алейк. Созен амакаса. Хуш омади Рисола ТВ. Мо соз, шумо созен хубен. Клюшта додум Рисола. Апай манижа аму зуволатона тунук кад аму хоҳартон. Ҳо, ан аму хоҳарам. Бачаҷонум созай, худо ба шукр. Ҳамиҷа бозӣ када шиштем. Беҳтарин. Худо ҳама вақт соз боша. ҳамин гудак ки соз боша, чаш бас соз меша. Шаула, апа шула не. Хай шаула. Мо шула мегӯем. Оши брида. Шукри худо соз, раҳмат Сафиялло. Морам шула мегӯем апаҷоно. Ҳар кас ҳар хел мега. Рамшод мешава соз. Худакат сози хуби ҷон мега. Иншалло ҳаматон созин хубен. Хуш омади умеҷон апаҷон. Шумо нодуруст гуфтен шула. Про меня что-то сказал на таджикском языке? Да, я сказала, что общайтесь с Насибатом. Она поддерживает меня. Кто знает русский язык, общайтесь, я сказал. А конкурси пухтупазои хонагӣ иштирок кардем шумоям? Ҳо, насиб боша пагасамш ина дидеда немхели систака кадом. Ҳозир мемонам руша пушонда. Я дастома шушта миём, пилтара дар мегиронам. Ва мегӯм ки ҳоли ма шулара чӣ кор кардам? Ина мемонам шайҷа. Опасный Рахмат, ман соз худат сози хуби Насибат большой привет, я опасный человек. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Дугонаҷони Гулам, ва алейкум ассалом ва рахматуллоҳи ва баракату. Хуш омади Шӯраҷон, Дугонаҷон. Сози хуби алҳамдулиллоҳ, худо ба шукр. Нағз худованд ҳама вақт соз бошем. Муродило додарам привет, мега Королева. Насибат привет, как у тебя дела? Созин хубен, фарзанду хубан. Нағз раҳмат шоира, ҳама вақт соз бошед. Зурҳа ужин ҳамаи кора метона, баъд шавҳар мебуроям. Ма вори торта зуволаи ғавҷдагӣ намекуна. Шукри Алло. Бо чӣ кадосем Дугонаҷон? Насиб боша чӣ мекунем? Мини питса. Қати шула. Мо гармӣ мегӯем. И хӯрока. Рамшод чу и спасибо. Асмоа салак сози хуби. Привет, Насибат. Сафиялло сози Дугонаҷон. Шӯҳра сози хубен. Ти откуда? Ваҳ пухтупазои хонагӣ конкурс сар додаё? Соилаи апаҷон шумо соз. Нағз раҳмат Шӯраҷон, шумо созен. Раҳмат сози хуби Дугонаҷон. Саломат бошед. Я изнаю. Шоира сози хай изнаеш. Мо шула мегем. Холаи ҷоан. Я знаю уруси. Хай уруси знаеш, общайся. Ман рафтум то шула тайёр меша, бо миём тезаку шуракш када мехӯрам ки ай дандонам кани омадан сарам дард дорад. Майлаш апаҷон, бо то бихо биё. Шукри худо аст. Соз Шӯҳраҷон, Дугона. Шӯҳраҷон раҳмат. Сафиялло лайкам. Апа мардем гишнагида шулара тайёр кунен ай. Саломози тоаму охирам. Опасный человек, здравствуйте. Мо бошем шила мегем. Пухтупазои хонагӣ ай имшаб ми. Ҳо ай и бега. Не ай пага сари чӣ метия? Сар метия эфирша. И бега эфир мекуна, пага сари конкурси чира мебурои видеои конкурса. Рисола дафша ямиҷа. Салом Шӯраҷон. Сози хуби соз раҳмат. Шоира машқ кадестай ган
ганден бардоштестай, апаку бестен магрезам, рост ма шула якум бор мефаҳмам, не аз мома ай думи хидакат омадам, раҳмат апаҷон созем хубе. Муродило бигирес ки шумо спонсори дугонаҷон. Ҳо, мо спонсор шудем бо анаки дӯстои азиз, инаки шуламон чӣ хел меша. Инами оғ гирифтума. Ина хай намакшо медозум. Плитарама даргирондагиём. Намака дохтум. Пиёза реза мекунам, медозум. бародаро апа хоҳаро хуш омадед. Амакаса раҳмат ки дастгирӣ менен. Шумо барори чақчақма кор дорум. куҷо мери? Чӣ хеле рӯз кордо нарафтӣ, бо кор дорӣ? шоира ҳоли шумо намефаҳмед, маззаш чӣ тарияй. И қапула расход кади дай каналатҳо. Королева шула яъне бисёр духтари хубӣ. Созен дугона фарзанда созан. Шукронаи худо мо созен. Саид Акрам шумо созен хубен. Растул ма чӣ кунам, ҳайронам. Оли и шула чӣ хел авқота. ягон авқоти вазбӣ нест, авқоти сабка. Ира дар вақти гриб мехӯри, дар вақти диледи чӣ намекаша, ира шур мекунӣ, тезак мекунӣ, туршак мекунӣ, мехӯрӣ. Сиюм лайк, раҳмат. Шоира акай Расул сози хубӣ мега. Значит и шула маям духтари хубак. Ина дай медозем, дар плита мемонем, як бор меҷӯшад, ҷӯш ки омад, баъд чира медозум, лӯбира медозум, баъд биринҷа медозум, меҷӯшанд, мепазанд, баъд наи алафҳоро медозум. Эвой, даҳанаш қариба медозум. шулара бурдем та. баъд чака кади тезаку шура када мехӯрем, ша насиб боша. ана мияй шулаш. хуш омадед амакаса, дӯстои азиз. апай Расул сози хуби значи шуламаем. Дига хел бидяй холаи ҷӯ. Ира автала меган ку. Хай автала. Садо алҳамдулилла, все хорошо. Мазаш нестай хоб менам. Мазам нестай хоб менам. Воҳи насибат чем занимаешься, извини. Королева алҳамдулилла, соз шумо созен хубан, ай хубирам гузаштай. Салом алейк. Созен амакаса таомҳои болаззат хуш омадӣ. Садои смотрю эфир и наслаждаюсь. И дига хел бидян. Ягон авқоти хурмусӣ бидяй ба фикрам. Насибат, привет, как дела, как настроение? Апай Расул, раҳмат, мо ҳам соз, худо ба шукр, рост ганда духтари хубам. 31 лайка мондум. Ассалом ҳаматон, хуш омадед апаҷон. Вале ина дар дег меандозанд, айтораш намаку биринҷ
мепартозем ва ҷӯшидан мегирад. Королева: салом алейк. Не тари авқот намехӯранд мардаки ма. Хай нахӯра, мехӯрдагиша бикуша. Куб дроен видеои маро тамошо кунен ҳама каса. Если сможешь, заходи на чай насиба. Силкора: апай Расул, хушбахт бошен. Кӯдакорам маззашон нест чи оши брида мени. И шулай куҷо оши брида? Не, худам просто алафоро дидам. Алафои баҳор бароям мешоира, доим шаурма мехӯра. Сафияло: тай куҷо медонӣ? И оши бридами мо угуро мегӣ. Не, и шула. оши брида нестай. Шула да савзӣ медозӣ? Ира мо бринҷова мегӯем, мардуми кулло. Не, савзӣ намедозам ида. Бихезим ака ягон авқоти соз кунам. Бира ягон авқоти соз ки шула барои одамои руғанихӯр нест. И беруған ай. Салом апаҷони Вале, мега Шуҳратҷон. Апаш салома алейк намегирӣ? Кай омадӣ? Ман надидам. Хоҳарҷон хуш омадӣ. Ваалайкум ассалом, хуш омадӣ. Сози хубӣ? Надидам та бахшиш. Апаҷони қандам: ассалому алейкум. Ваалайкум ассалом, хуш омадӣ додарҷон. Золотой парин. Хоҳари Валӣ: бале, бринҷова мегӯем хидмон. Асмоах Валӣ: Аллаҳ не жалуюсь, настроение тоже на всё 100. Ман нома Шула мемонам акоҳо. Бира номта Шула ютуб мон. Ассалому алейкум авкаса, созакен хубакен иншолло дӯстои азиз мегам. Насибат сестра: я уруси шуд и знаю, спросите как вы. Ваалайкум салом. Шуҳратсози и оши бридан нест, шавла. Шоира: Москвада мешиди шаурма хирид файрод мекардам. Таъмҳои болаззат. Ключте. Вой, ина ключ додум та пасни человек на кемичкера чорни роинака. Апай таомҳо шавла дигай боҳо созам. Апаҷон шумо созен. Ма ҳамиҷа адамора да 300 партон. Вақтои охир мара ҳечка намебина. Ина биё як ключ битем та дига ҳиҷо наравӣ. Ключ додум та хоҳарҷон диловар. Насибат будти здарови. То охири эфиртона мавзӯъ фақат шулаи чи? Ака фақат шула мешада я номи ай торт шула да анами торт куни сразу шула да бигзари чӣ хеле охе? Озадаха. Сафиялои ҷу да Самара мебудӣ, ҳар рӯз шаурма роӣ мекардам. Диловар сози хубӣ? Акай диловар ма дидестамтон. Акай Расул созен, нағзен саломатӣ созай, кати ҳамун мультик гиштимон ай гирияра мурдам. Мультики хушрӯ буд ку ма ҳамин рӯз амро тамошо карда шиштам. Шоира: шаурма чими? Шоира: шуитрам сехи шаурма дора чиз? Вале сози: опасный человек ба ҷон хавка 500 мерай. Шула тайёр мекунед апаҷон? Насиб шула тайёр мекунам. Охир Расул: биринҷ об да ҷӯшад, баъд ба чака ва кабутӣ мехӯранд. Анам хеле. Он кас: апай диловар. Шуҳратҷон: не, просто ма бе шаурма наметонам. Королева в бой. Ами опасный человек чот ами королевара фақат бой да даъват кардестай. Сафияло сози хоҳаракам ненича созай ҷонум. Шуҳратҷон: шармандамон накар. Шаурма чӣ мега? Хоҳари Валӣ: алҳамдулилло соз хуб. Шумо созен хубен? Чӣ ба гирья кардем хоҳарҷон? Марам ключ дорам. Дори ключ, опасный человек, диловар. Ман ту кадда гӯш дорам. Беҳтарин. Сафияло: оли хариданияй ки да як рӯз 20 бор шаурмат кна бихӯрӣ. Хаб. Апай Валӣ нағз. Раҳмат. Шумо созен хубен? Кӯдакон созан? Шоира сози: опасный кор дорам. Ози бой отменит.
шукроне алло мешава хоҳаракам шоира мада ходок маъқула ходок ич буд гамбурга вале ҷу раҳматсоз худи сози хуби апай таомо шавлан яъне оши мулоими яллама меган бисёриҳо ҳоанамо шавланам хелеай мода ғармиё шавла меганам ура ҳам хеле мекунанда мо яллама мегем ҳамсояи ғармиёмонам хеле меган шавла меганш дукаса бой доранд соати чанд боша бойтон сафиало нини и ғавсай ман намехӯрам гамбур нуни и ғавсай ман намехӯрам гамбур мара диди синни шидагиём диловар ман оли марданӣ нестам акай расул ӯ кӯдак як поча надора бароям о тарсиди шоира нон нест ӯ хафак ворияй бихӯр бо мефорад мо дулама мегем давайте уже готовить хочется посмотреть ҳо мо яллама мегем додари ош ира ами хеле меган о ира ами хеле меган сафиало хурдам нафористма хоҳар вале ҳо неки дилм сух надануса бечора як почаша бридиян ай сараш агар тамошо кунен апасни бисёр гап назан ҳози клӯшта ҳой мегӯ мевардоранд дӯстои азиз мантӯи очаҷони апай манижада ҳавасм кард анамо мантӯро бисёр одамо гуфтанд пиёзаш бисёр буд неким ӯ чӣ хел гӯшт буд намедонам гӯшташ хай бисёр набуду неким рӯған доштак ба мазза буд хай одамоам хеле гуфтанд гуфти гапҳои худам ки қариб нарасид мона ҳамсоямон омаданд бисёрӣ шидем қариб намерасид мона ман худам мегӯм дугон ҳам қанағз мебинам шаурмара ҳами беременна будам ҳар рӯз мехӯрдам духтарам таваллуд шид ранги пупсик фақат гӯшт мехӯрад неки духтарам худока наген хандонди панда диловар мегӯяд рӯзи якшанбе меҷанбаст конкурсатон ҳо ҳарчи гуфтанд манту хушрӯ будик монаҷон ҳо рӯзи якшанбе насиб боша конкурсмона сарш мекунӣ ҷанбаст мекунӣ апасни человек хабку холама мегӯ мебардорад клӯчта ма да каналам конкурс дорам ва чӣ хел канал дорӣ апасни человек подписчик надорӣ якҷо биё хай барои питса ёро реза кардам бигирем бекор наистум гап зада ана ҳаст сафияло чува шаурма гуфтӣ ҳози хуфтан хонум миём бо майлаш ба ҳузур бухон бо оста биём подписчик надорӣ афсонаи исломӣ барои кӯдакои тоҷик ҳатман ба фарзандонатон нишон диҳед ҳо ман қити кӯдакомами сари тамошо кардам оча ичиде хеле бом қиссаволе метиҳанд ки зарафшон ҳози трам кати панда да 800 мепартом апасни гап нест ку бинем роику 800 аку 300 шо фаҳмидем 800аш куҷо бошад шоира акай расул тамошо кардам акай королева саломат бошӣ
Салом алейк, сестра. Алейкум салом, Гулзода. Как вы? У нас нормально, как у вас? Как дела? Илтимос, ма омадам ҳарчи хӯрданӣ нагем ки дар диетаем. Во барои диета шӯла беҳтарина. Инама фаҳмидам ки ту дар диетаи шоира. Шӯла бихӯ ам қахаробак мешки. 800 ҳастай айма ба компютер. Шоира бенамоз махонам ки баъд роику смайликотаки дар намоз механдам яке. Спасибо, хорошо. 2,5 бор мечқиш 300 сади 2,5 бор мечқи 800 меша. Мега нигоҳ кун ҳисоб кад. Гулзода, алейкум салом, сестра. Диловар ок. 33 лайк. Хуш омадед таҷич. Раҳмат барои лайк. Марҳамат. Дӯстои азиз, ай боло гузаред. ҳозир ма шӯла тайёр мекунам, мехӯрем. Ҳама да шӯла интересно шуда. Шума шӯларо нағз. Ки нағз мебине шӯларо? ҳо рост гуфтӣ апасни. Ма авқот намехӯрам, мекунам мардак мехӯра. Иқа широхоша ба бачаҷонам реза мекунам, метам тамом. Фаҳмо. Хай да диета бошӣ. Не шӯла беҳтарина. Мира бикӯ бихӯ. Ва ё дар авқоти ба мазза ки тами авқоти ам хеле бикӯ бихӯ. Ами 2 рӯза хароб мешӣ. Ма даҳанам маска мекашам вақти вардоштани авқот. Буш назана мегӣ. Лайкотон камайко админкаи қишлоқӣ. Пасни шаҳрӣ. Ай кадом шаҳрӣ? Бойта. Ҳозир мемонан лайк ҳаял овози устоз тамаш меша. Гулзода, ви таҷичка, ви же понимаете их нет. Ман нағз мебинам шӯлая. Шаршара боронай шӯлаҳо ба ёди Адиминка гирён. ҳо буш бизана тамом. Холаи ҷо лайкотона ғам набоша. Ку я бигиред кӯи дафсад мекарда бошед лайка. Нав сар кардед эфирам. Ҳо нав қанашида ёзе. Апасни шаҳри ку буро ису. Ман айёвонам. Ба айёвоням хали ман меган. Ма мегам ё ма. Хуш омадед дӯстои азиз. Одамо кам шид. Ма ҳозир я чӣ кор кунам? Поделиться кунам бо бад. Чӣ мепазӣ имрӯз? Имрӯз нашиб боша. Мини питса мепазам дугонаҷоно, баъд шӯла. Брен гумшен шойла иқа хандидам. Хуш омадед ҳама каса. Королева сози хубӣ меган. На самом деле админка айрӯи гапот медонам чӣ тари одам биданта. Бугумут. Бугу бачи. Буш мезана. бугу чӣ ба ма изо мекашон? Чӣ хеле ҳастм аму хело хел. Ба зур задан дига нашам. Опасный человек, марҳамат.
Саид Акрам мега механда королева сози хуби, а пас не тарсиди, мега королева. Ма механди. Ҳам механди Шуҳрат. Саид Акрам раҳматсоз худат сози хуби ҷонум олами бофтаниё. Салом Манижахон, раҳмат. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ олами бофтаниё. Раҳмат ки омадӣ. Нағз раҳмат. В миске это что у вас? Вот это рис. Вот это как любичи буд. Шумоя дида хандам омад. Саид Акрам я хатпастаки манижа сози тинҷа мешава соз олами бофтаниё. Ҳама каса дар амони худо бошед. Иншалло худо нигаҳбонатон. Бо миём холайҷон. Майлаш хуш омадӣ додарҷон. Бо биё. Сияҳи чима хандин камону тоба ранги меги падарат негр боша. А пас нёз клюшта мегирим ба мегапод. Да, фасол. Я забыла. Вақтам камай дугона. Бо миём майлаш. Саид Акрам фасол. Да, фасол. Люби автомат. Да, это белый фасол. Я что-то забыла. Анаку и фасол мы добавить мекнем до казану. Наход одам изотия якаса. Беги ключ срочно. Ира будозум миём аз ключ срочно мегирим. Я пасни человека ку худаш рафта. Мегирифтагира двойной роиш мекунам. А пас не ози мепаре. Шоира ма ба тра зоғом мепарам панда. имронҷон 36 лайк гирен. Салом алейк. Сози назнин хоҳарҷон беҳтарин. Раҳмат. хуш омадӣ апаҷон. худат сози хуби фарзанда созам. аҳли хонавода созак. Раҳмат барои лайк. ҳоту зоғи бини дрози. ҳоту зоғи бини дрози. хуш омадед имронҷон. раҳмат. соз гаштем. Саид Акрам хуш омадед имронҷон. иҷа чӣ гапай? иҷа пухтупаз хурданак чақчақ. Смина лайк. Спасибо Гулзода. 37 лайк аз ман Манижахон. раҳмат апаҷон. Садоқат. ё фикр кардӣ ранги ту ворин кунфу пандаям. Ассалому алайкум дӯсто. бори дигар хуш омадӣ. бори дигар. иҷа тинҷӣ питса будай да нағз монин ҳама каса. раҳмат апаҷон. меравем.
апаҷони Садоқат, хуш омадед апаҷон. Апаҷони Имронҷон, салом. Фикр кардум шӯла сар кардем. Шӯларо сар кардагим, дар плита ҷӯшидестай додарҷон. байли апаҷон, барори кор шумода. апаҷони Садоқат ку шӯҳра? ҳаминҷо омадай надиде ча? Шумода набурома? Мусулманка, салом ҳама ба. Хуш омадӣ мусулманка. Алайкум салом. Шӯҳраҷон, салом. Созен нағзен. Сайдакрам чӣ навистӣ? Аҳмад, созем апаҷон. Не зоғ бини дроз бенамудӣ. ҳамагия табрик омади моҳи шарифи Рамазон. Раҳмат мусулманка. Шумодам ҳамчунин табрик. Худо ҳама да қувватия, ҳама рӯза гира. Раҳмат мусулманка. Раҳмат, шумодам табрик. Ҳам нав дидам апай Садоқата. Омин. ҳама рӯзадоро ба худо қувват диҳад. Омин. Ай падарам, ба ҷои дадам панда гузарондестӣ. Ман апаҷон, ин Садоқат ҳоли хонатон ба мерафта будам ку. Омин. Апасни илтимос гапои ахир нагӯ ки дар фукулушта мегирам. Дар фаъолу намемонам та баъд мана падарат ба ҷои отаят не хоҳарҷонони шӯламон тайёр нашида, вале бай як буҷуша лӯбиёш тайёр шавад. Манижа, хуш омадӣ хоҳарҷони ҳамном. Ва алайкум ассалом. Панда мепаронда. Манижаи бини дуроз ку биё. Мусулманка, соати чанда мехезед? хуш бошед, созен хубен иншалло. Апаҷони ҳамном. Мешава шукронаи худо мосоз. Апас нима мепарондагиша мевардорам. ғариб ҳамин ҷаи. Анаку бимона меқаҷушид ира мебарем медозем ша. омадам апаҷони шоира. Созен хубен иншалло. Беда ин мусофирӣ чашм чира кас мезана меҳмон биёяд. Манижа чува и бини дароза мондай. Хушлувак ку. Хуш омадӣ, биё ай боло бигзар манижаҷӯ. Ман соз, худат сози хубӣ мега. Ира будозмака. بخورم؟
ана ки дӯстои азиз ӯро дохтум омадум ина хамиронам расидагист. Хамира чӣ мекунам? Беста. Окей, ҳози апасни куҷо шуди вратишка? Апаш чӣ кадасте? Бо қариб намехонам та Диловар. Манижа тарсондим. Чӣ кадестам? Мини питса кадестам, қати шула. Ака королева худадия аруси бекалара мондику. Шула кадестай, неки ман надидам шулаш. Озим мекунам, мебинам. Диловар омади. Бо сурати худат набоша мегум. Шула чӣ боша? Манижаҷу биё ҷун. Апасни ира мондам ки ту битарсӣ. Хуш омадед дӯстои азиз, марҳамат лайка мезанем, амакаса лайкомон кам. Баъд айдами инаи мешам. Инаиро дидед чӣ хеле даам када. Еқак руған меорум. Ба руған хеле майда када мегирим ша. Ай ҳама авқоти ба маззаи тезпазак чияй ку биген. Да диета бошӣ шула. ай ҳама авқоти ба маззаи шаурма ай магазин мехари осонак шояд. Ойна шаурма ай магазин мехари. дар куҷо калон шуден мардум шулая намедонен чӣ? Ҷигар бирён як минутда тайёр мешавад. Не мардак меояд авқот накардам. Ман ҳеҷ вақт барои хидмат авқот намекунам. Манда чизи рӯғанӣ мумкин нест. Паҳрезам картошкаи ҷӯшидагӣ хурдестам. Хай чака мехӯриву картошкаи ҷӯшидагиву. Часпида интернетиму. Как быстро тез поднялась. Да. Диловар сози хуби. Часпида интернет. Авқоти тезпаза картошка. Ина тамом ҷавоб дода. Авқоти тезпаза картошка. Диловар мардаки май шаурма безор шидай. Давом мегардан ку. Дар даруни шаҳр калон шидем. Ҳичиро намедонем, ҳичиро наметонем. Коре мекунам, хароб мешам да. Часпидестая? ба худо зиқ нашена пав хоҳароне ки ҳамин сурати королеваро дидам. Фикр кардам ки духтаро аскорбият кардестиянд ки бинанд ҳама духтаро бекалаянд. И мне на аймай шумо чӣ мегӯед? Не начаспид. Нағз раҳмат Диловар.
телефони худам часпидасе, намедонам барои чӣ. Опасный битарс. Не начасписай, созай. Соз боша, хайр соз боша, соз. Мада часпидесай телефони худамда. Уже 2 минут хафо шудам ай мардум. Ва касера чӣ коре кардам? Ман камтар шаурмаро мехӯрам, дилама мезанад. Шаурма хушрӯй ку? Опасный ба ҳами шамшер рози гардани тира авқоти осонак шоира ҳама чия манивравад ки духовка да пеш ки рамшод ман ҳар рӯз мехӯрам балом намезана хай панда чида утари сурат монди хай ами опасный человек я савол ҳар каза чи хел маъқулай мухел монохе рамшод сози мега Саид Акрам диловар рост гуфтӣ манироват мекунам дар духовка мепартам чизе шид нашид худат биё баъд шоира одаморо парон карда бигӣ худаш пухта мегира. Ассалому алайкум. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон азиза. Шоира нимша нахӯрда сер мешам. оне ки бисёр одам мехелай номат кати сурат намега королева бекала меганба опасный ин манекенай қушлоқи девона ганда часпидникин там что-то Wi-Fi. соз шид дӯстои азиз ку ягон тад ягон чӣ бинависед мегӯ миқафар бешам ин хамири мини питса мекунам гуфтесам мини питса мекунам ёро ози амир мегирам тунук мекунам чӣ мекунам тайёр мекунам не ки ми интернет часпидестай уже не созай мада начаспида яборам чамада худам дамақа часпидесай намедонам барои чӣ ягон
ҳамаш соза аймуна часпидостай ва худа дар тарафи кади диловар ай конкурсум бубур ҳар рӯз мардакат кати шаурма шашлик манту ису усу хӯрда бира амиқақ шурӯъ меша ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ Иброҳимҷон теҷи шӯҳрат аламат кадай безебӣ. раҳмат барои лайк. овозои ман рафтеста ё нарафтеста дӯстои азиз? кӯя бугед? ҳо овозот созай, ҳамаш гилай. ҳо омадестай, ҳамаш гил боша, худум нашидестай. Тамом. Хай значит айҷа хонда мегирам. Гапотона ҷавоб метем. Хуш омадед ҳамакаса дӯстои азиз. як бори дигар хай интернети Тоҷикистон барои мо парво накунед, навистан бигиред. Ма баъд пастон хонда рафта мегирам. худтон гап задан бигиред, ба саволотону бо ҷавоб метем, баъд рафтан мегира. Салому алейк ба ҳама. хуш омадӣ отаҷон. Диловар значит ту кор мекунӣ, кор накунӣ, бихӯр дар хонаи бишибад фарбе мешай. Кулучматен кулучта додум начаспидай бе ташвиш. Ҳама гилай, ҳами королева блокушку. Не, ӯро ма блок намекунам. Ҳамарам блокну, королеваро блок намекунам. Кори чӣ мекунӣ? Шум шеф мехӯра, мегарда, соати кор мерава. Опасни. Короче, ёро оли чӣ мекунам? Тунук мекунам. Айдим мебишам. шиламон майда ҷӯшидеста. Инаера листа ровған мекунам. ма да рости питсара да чӣ намекунам? да бумага намекунам. барои мо анамоя иқша бигирам. я 5-6 мемонам. 6 меғунҷида ки 6 инҷа тунук мекунам ё ки 5 буғунҷа 5 сонияи мактаб омада ина мехона чиётона комментариётона. Насибат вот пришла дочка. ҳамакаса хуш омадед. як бори дигар 16 нафар. марҳамат лайкҳоро бизанед, ай боло бигзаред. салом ғарибо. ва алайкум ассалом. хуш омадед. салом ба ҳама. хуш омадӣ Фаридун. сози хубӣ. марҳамат ай боло гузаштан бигиред. навомадек ё диловар. диловар фарбе наша, ма хароб шавам мегӯям. рост шоира королева. ба фикрам ҳози 120 килои меворӣ. ҳамакаса созин хубе. мо худсозӣ ман мехоҳам хароб шавам. 87 кило. ай хӯрдан хоб кардана хароб шидам. якбора ҳози хона даям. хуш бош япаҷоном. Саиддавидов салом. ва алайкум басалом. хуш омадӣ Саида. иброҳимҷон диета кӣ мешай? обунашен аз барои савоб. шукр морам соз. шумоҳо хубен?
мо мешава хуб бибинем. Инҷа гаштем думдуми подписчикумон даву дав када. Саид 01 салом. Ваалайкум басалом. Хуш омадид дудар. Апа майонез намекунед? Не, майонез намекунам. Мекардам фақат ин дафъа намекунам. Апаҷон Саида не Саид. Саида хоҳӣ Давидов. Апа майонез намекунем? Ман дига хароб нашавам. Амиқа бестам созай. Буда ки майда дора чӣ хеле фар бешидӣ ки? Шоира? гудаки майдадор фарбӣ намеша, намедонам. Ай худамда ки дигароро намедонам. питсамон камтара калонтара бумад. беҳтарин чӣ буре? И мини питса насиб боша, мини питса мешавад. обуна шавед илтимос, ман ҳам мешавам. Иброҳимҷон, шумо якбора ба фикрам худтона нагрузка додем. беҳтарин чӣ боша? ин пешравиҳо хуб апаҷон. Шоира чанд килоен? хоҳарҷон, оши ма тайёр шуд, шула ва мини питса тайёр шуданд. қариб мо ҳардаш якина тайёр меша. Шула чиёш пухтеста, ози алафша медозум, тамом тайёр меша. ирам дозум, ирам бумонам, ҳардаш якина тайёр мекунам. касе чизе бихӯрам, оро метиемша. шӯҳрат, шумо зебосанами 2030 будем ку ай хушругитона зиқ нашадагон. шӯҳрат иброҳим, ба худо 87 кило бошӣ, чения танка будӣ. апасни ма гуфтум ҳар гапҳои хел гап назан. иҷа занакора ҳарчи нагу, апасни илтимос. и кӯдаки ма ғам наметия. ай саҳар мебарам кати момашу бош мемонамша, шав меорам. опочка апочка. ҳа бекор хурдаҳо зирбак. хорош чалавек фифи. ассалому алайкум. ва алайкум басалом. фут беҳтарин 58 кило. панҷоҳаш кило боши зурай ки амиқа фарбеам наша, харобам наша. Не ма чӣ ба зиқ мешам? апасни ҳа хабестам. ба фикри худ ма гуфтестам. фикри худто нагу охе. холи ҳарчи нагу занакора. иҷа изо мекашам, ба изо намекашам, бо чанд қа дига фикр када месам. ваҳ ма иқа будам гуфта. зиқ нака занакора. гапи хуба намедонӣ, гандара гап назан. салом алейк 13 бақап лайк 13 бақап. майлаш қапидам харош чилаве. ай бекори фарбеҳ шудам. апасни ту хаб бест гапҳои лиш назан. ва ма грибит када гап додестам. духтарам қиёмат комил када. брайдуми духтарат буша давида када.
Не, ман 50 кило будам, баъд вақти беременнагим 70 шудам, баъд резко диета кардам, баъд 58 шудам. Беҳтарин. Сегодня у вас будет очень вкусный ужин, я тоже приду. Пожалуйста, приходи. Будем рады. Королева Тян кадом рӯз чения филм мешавад, агар уже нашида бошӣ? Терпи душа майя душа. Ассалому алайкум барори кор апаҷон. Лайк монду мебурам, камтар кор дорам, баъд тамошо мекунам. Бо майлаш хуш омадид. Я 5 килои дига партом созай. Не созай, қади чандае миқ созай. Шоира чанд килои ки? Салом дӯстон. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Теҷи клуб додар. Марҳамат, ай боло бозгар. Лайка бумон, ай боло богзар. Апаҷон питса мехӯрем. Кияй вай мадора? Кияй вой мадора? Баробари ма ку манам 58. Во шумо кӯдак дорен 57. Ман ҳолишу накардам, 60 ҳастам. Хай вай вобастаи чиай? Ай қаду вазн. Ма 52-юм, 53. Иброҳимҷон салом. Питса тайёр ку қариб. Насим фигурара аҳамият бите хоҳарҷон. Клуб шугри созен. Теҷи клуб шугр созем. Қадам ягша қади дамуқа боша, як 3 кило хароб ша. Рамшод. Қади ма мамуқай, ай ман 58-таем, вазма мамуқай. Вазми ма туғурия. Солёный огурцы вкусно было бы. Свежий тоже вкусно. Насибат. Ман 5 кӯдак дора, 55 кило, айна мегӯёлишу дора. Ина мебарем, ира духовкада мемонем. Ман ина 4 кӯдак дорам, 52 килоем. Теҷа клубчуба эфир намекунед. Теҷа клубчуба эфир намекунед. Питсаро овардаи, авқот овардаи Фаридун. Ма дрозум. Королева 173 боша, 50 кило боши, я дриш будайку ранги, я тахтаи 6 метра метови агнане. Эма худум я лелепутум. Шоеки оиша чӣ хел гапа? Рамшод хата хароб ку. Фахриддин апаҷон, ҳами питсатонда чӣ хел сир истифода мебаред? Ман мекунам, фақат сираш сахт мешавад. Ма козям коғазина голланд панири ҳолландӣ нависага, голландский панир айда амо чӣ ҳаста? Мулоимае. Хали чӣ нестай? Апасни 58 килоюм ҷуҳунамарг. Шоира гамехан. Ба фикрум ман кӯдакдор шавам, я 99 кило мешавам да. Не гоҳ аз кӯдакдор шавам, ғариба натарсону харибурда. И широтон омад. И хел нагӯя ҳаракатча ки хароб мешавад. Китоби зиндагӣ. Анаҳа. Фаҳмо раҳмат. Ира монам дар духовка.
کالا فریزه میکنیم تا چی پختنه سوزن خوبه غریب همین جایی انا تز چوتا کرک насим хоҳарҷон авқот нахе себ хо бодринг помидор нон нахе иншоалло ки хароб мешавад ҳавасам кард ҳама 58 кило ма кай хароб мешуда бошам 100 кило мешам чи насим ранги я туб воринам бугу шоира ма машқ дорам ки хароб шавам гуфта машқ кам кунӣ ма اگه بدل خودم یک خاخ فربش نمی 1 کیلو فربش 54 شدم دیگه هر سری دیگه بوده و مشق کنم سری بخیر خواه مشق کنم مشق نمی 2 روز مشق میکنم 1 کیلو خراب میشه با مشق نمیکنم دیدم 54 کیلو شدم با مشق میکنم نمی خیلی شما هم نمی خیلی کنه شویرم هم مشق دارم برادران мода обуна шен میگه کتاب زندگی غریب رسیدم نو در خانه ایچ خیلی گپای تو زدستی منم هر روز مشق میکنم غریب شوخی دارم کلوچ ده رک کنم دادم کلوچ کتاب زندگی شاعره میگه میخنده ادمین که کلوچ دادم مشق در یک روز 3 بار کنی هر روز 1 ساعت کنی اقلا هم به سلامتی فایده داره هم به فیگور نیشتیک میشه ها نه که فایده داره نه که من مشق کنم چی میشم در وقت خراب میشم نه که مشق نمیکنم اما فربه شدم یک قلق دیدم در نظرم فربه توفتم در مشق میکنم اپا جان دیدی سیاستوش گفتم که خیلی در اینجا باشه ترساندی داره او علا خونشی رحمت اپا جان تا مگنه یا تلپوزی بگو ادمین که تلپوزی کن بگو ادمین که نه تلپوزی نیستم نه ای دستم معلومه که تلپوزی نیستم با چقدر تلپوزی نه شما سوزین که اپای منیجه نه من فربه نیستم اینه میده پیش خونه من نخواهم میبرم یکون چی خری میرم که شایره ده همی رفت 4-5 تا کروزو موندگه با بر میکشم خواهم زوق میتیه بر میکشم همی دیدم که 53 یا 54 شدم میام سری مشق میکنم اپا جان توی ادکاز میشه چی نیمی کدت دمت شایره جون نیمی خط دمت آبونه شوید برادران میگه کتاب زندگی دوستای عزیز کسی ندونه در همینجا که ما کنکورس داریم مرحمت دارید در کانال فرا تیوی کانال دویمون کانال بچه‌م آبونه شوید در کانال خودمون فعال باشید در کانال او فعال باشید انشالله افیر آینده روزی بازار کنکورس منو جنبست میکنیم چی کنکورس های کنکورسی تورت کتاب زندگی رم شادی مردکم عاشق امی کدو بستم شده این خشبتی ای عاشقیم دست میکشه گمش کرده ورقتی خدی درازش کتی بگریزین سلام علیک چی گپا ایجا زلین شپکه نه ایجا زلین شپک نیست ایجا چه محمدیسا چه شوله میخوایم نصیب باشه شه گریخت غریب دو در جان کجا شدی؟ و پا ایقا سر فروختنی میبری تورتای گیزله میکنی رحمت
زور کشایره نیره میبرم میدوزم او جوشیده استای لوبیش پختایم برینجش آوشیده ایره میبرم میدوزم هیچ جو نگریختم امی جا پس نی ها مشق دارم انشالله خراب میشه ما مشق کردم که خراب میشه شوله بکو بخور چکنیم اشتم بکنیم با یک قدم بسیار عذاب میکشم رمشاد و بونه شوید التماس غریب جان نگریز که با توقع میمونم کی رسیدی خانه ده کرله و من دیرتر میام زیغ نمیشه به من نسیم و بونه شوید من نمیشم نو رسیدم امی جا در آمدم زکیم من نو در آمدم چی که دستی نپر ما پیتسای مایده که دستی ما چی شوله زکیه مایل ابراهیم جان پس نی تو برای اگر ما آش میکنم صدقه میکنم انا پس نی بود جواب شوله تیار شد قریب علفاش دختم علفاش خب بجوشه یه سیاه علف کن ترک دیر میپزه کن مینی پیتزا سازی خوبی آخی عزیزه آبونه شوید التماس میگه ای کاری میکنه داری او چطور نشون میده بده خیلی مردم دادش اومد مایل با طبخ بیو اپا ابراهیم آبونه شیدم نکی ما کانال ندارم دوست به سایتتون ها حاضرش بخوب در روسیه 30,000 باشه بوده که در بازارهای تاجیکی королева نمیرم اگه نه شوله محمدیسا شوله زکیه ها زور شیله را دوست میدارم یاد کدام غریبیده نیست رایحان هست کده چه در магазино қити райҳона мекунам кунаким помидор медозани хали алафой чӣ боша помидор намедозанша апасни 100 кило мешам апасни амиҷа бес ма мерам акбохта нақши майла насим раҳмат акаҷон вай акаҷон нест ваям занака ки иброҳим ҷон тиҷе устокледа салом алайкум созем хубед иншолло амакаса хуш омад киро удалет кадаме устокледа клид метимуфта устоклед хуш омади додарҷон бест пандаҷӯ илтимос шуш омадаи куҷо беста пас намиҷа без ман мерам ака бохта накши
Esxandaҷо хуш булдин гапа. Ки занакай? Ки Иброҳимҷон занакаю ба Насим занакай? Сиалаф нест. Шумо чандта кӯдак доред? Ман худоро шукр 4 та кӯдак дорам. Муҳаммадисо обуна шавед. Манам мешам илтимос. Муҳаммадисо канал надорам. Ҳами гапа жда дошти брави бра. Ман шашлик мепазам агар ту брай. Ойша мега ғариб. Апасни ки боша? Апасни обуна шавед мега. Апасни обуна шава ба безор мекунад бада апаҷон. Дромада ма апасни человек. Мада торт бутиед. Чизе пухти бояд диди бути апаснида. Мада интересная. Шидам апаҷон 597. Эна. Апасни гаптона гирифт. Иброҳимҷон шумоям конкурс кунед, одамо бисёр мешавад. Мада обуна нашед, ма канал надорум. Раҳмат апасниҳоиша. Пхтпас хушомадед. Чӣ конкурс кунам? Маслиҳат диҳен кани. Дар конкурсҳо қуш шавед. Ягон ташта қуш шидагӣ неседа? Ина конкурс мекунанд ку спонсор бошед. Ина оз мо бо спонсор шидестем дар ки дар пухтупазҳои хонагӣ. Насиб боша пага сар мекунад чира. Конечно, барои ҳами опасный человек. Ассалому алайкум Сузана Макси духтаро. Хуш омади пухтупаз. Панда брафт хайрият. Спонсори Нилуфар гуфтум 1.5 гуфт. Спонсори Нилуфар 1.5 мо ҳам даво будем. 1.5 буд. Шидем накем спонсор. 250 одам омад.
лабай ғарибҷон биги лайка гирифтум лайка раҳмат барои лайк раҳмат пухтупаз худат созӣ шукри худо соз раҳмат гаштем нагирехтан обуна мешан ба нагирехтан обуна мешан ба гирехтан я 50-таш рафт нилуфар нарин ӯ намеша кӯдако огурцишо намехӯранд ишта огурец намекунам ғарибҷон чо кадӣ мега иша мебарем нилуфар кияй арзанда канали арзандаро медонему пас никӯ кани да ки спонсор шавам ҳичи шиштам хонада ма гушна шидам админка бирая ош хӯрам бо миём бирам я ош хӯрам бо миём майла шиштаҷои таом аз берун омадӣ дар ҷои мо сиёҳ алаф нест пухтупаз обунашав манам мешам ҳо медонам ана мо арзанда нилуфар ном дорад ку ҳамонро мега уда нашавед не ки мо шидем хай одам омад бо намедонам қимат боша о намекуна хушам дига чӣ дига конкурс намекуна иброҳимҷон видеотон интерес напартоед ҳеҷ каса спонсорӣ накунед худшон меояд и истен ҳо нозу бозораш бисёрай ҳаму хел кунам мегӯӣ бодаринга гиред чеда бодаринга бигирам инай иди ташта намоду мол дитая дигаштам намемонам дар шумо намемонам азиза панда омад бугӯ нарава ман миём бо ҳамун чорташта ҷудо мекунанд мепартоянд хай бо мондум иброҳим ама
бодринга гирен, ҳо омадам, панда омад, гӯй нарава, бачаҳо намехӯранд. Гуфтем ку беҳтарин ку ваҳ акай Расул мешинохтай арзандаро, ҳо се каси дига обуна шава, ҳазор шавам. Рост мегӣ акай Расул, каттагӣ мена характери намешудагӣ дора. Ғарибҷон, Иброҳимҷон салом, чанд моҳ меша канал кушоитона? Пас ниҳо одам бояд одам боша ку? Занака ҳарчи нагед. Дӯстои азиз, шакарро окунам, шӯла шидеста. Питсамонам пухтай. Я порсишоз миёрам. Биявая биёрам. Ба иро об кунем ки вай месӯза. ина дӯстои азиз, иш пухт. чӣ кунам? Шӯлаам пухтай. Ман намози асрма мехонам, шумо суҳбат кардан мегиред бо миён. дуо хондан то иша нез ягон конкурс ба иштирок кардем. Айбайне блогерҳо мада арзанда қатъи рухия маъқул нестанд. Намедурам каналошон на лайк на диз ягон чиша намемонанд. Неза ки ягон конкурса иштирок накардам. Бекорхоҷа апай админка рост мега. Занакоро ҳарчи наген ки ношугри зан мегиратон, ма вори безан пир мешем. устокле ҳозирам аму тема тамом темаро алиш кардам. Ма опасный человек. Бекорхоҷа ҳо ғариб хона да дадам овард, ма хона худаш рафт кор. ина иш пухт. Инам хеле ай пеш дига камера дига буда. ман намози асрма мехонам, бо миён бо суҳбат мекунем. шумо суҳбат кардан бигиред.
خوش آمده دوستای عزیز، همه کسی نو اومده خوش آمده. مرحمت لایکمون ایده بالا گذارید. ادمین شکم سرکنی رفت؟ نه شکم سرکنی نرفتم. پای بهار خوش آمدی. نه کلوشت دادم، نماز خانی رفته بودم. عزیز برین ای پایشون شوین، عزیزه برین ای پایشون شوین. ابراهیم شده بودیم کو. خدا همیشه ساز باشی جانم. بهار خوش آمدی عزیزه. میلش بوده کتا برا بگی. ما همیه رو میگیرم دوستای عزیز. در گودکم میتم خپدم خورده باشینن. با اصونش میمونم. چی میکنم؟ شیله رو میارم با.
аз сети дигаш монда буда, моро мекунем. Баъд ключ, ҳозир ключ метем та. Валайкум салом, ина ҳозир ключ метем. питсои гарма гайтани ман хӯред майла. расул вой нафаҳмидӣ. апай баҳор шуморам канал дорен. ҳамо шилатон тезтар бирен ай ки аждата мирде. охи иҷорая бигирам ба биёрам шилара ку бубинедам ҳаморо шумо чӣ мегедам хеле авқота шумо чӣ мегед. апай баҳор охи надоштем ку аввал. лаббай ғарибҷон. салом алейк. ваалайкум ассалом. хуш омади видеоклипро. интересно, сколько штук вы у нас этот 11 получилось таки пицца. расул ҳозирам надорум, ма подписчик ҷамъ карданӣ нестам, блогерам нестам, просто ради интерес видео мемонам, бо уд мекунам. созен апа саломатӣ чӣ хайр? меша шукрунои худо созем гиҷоакода мегарди видеоклипро камнамоӣ наменамоӣ. дина эфир дошти дур омада. раҳмат эфир мекунам ҳо апа ҳеҷ кан намебиёя. апай баҳор девнаҳаки итаримини. ман рафта будам дина, ростӣ рафта будам, неким чӣ накардам, нанавистам чун дур омадам лайк мондам, ҳамҷо 3 одам буд. хутон ба хутон гап задеста будед. иқа нигоҳ кардам, ягон занакак набуд, ба бур омадам бо. апай баҳор девнаҳаки итаримини. апа ҳамаи подписчикотона ҷамъ кунед, биёен эфири гизала ташкил кунем, канали мада. и подписчикои ман меоян, мара дастгирӣ мекунан, ба ман мерам, бо ёро дастгирӣ мекунам. подписчикои ман ҳамаш блогероан. як дута хоҳар дугона дорам, о каналои мардакон намеранд, каналои бачаҳо намеранд. иҷозат нест аишонаи шавҳарошон. барои амо фақат каналои занакодану. соато чанд шуда видеоклип? соато чанд шуда? соат ҷамъкуниш қиин буда. ина моддаи ордам кадисана чанд тарафа амиқо оз тарафсае ки ҳапа шула пухт. қариб ино пухта, ина мира бубарам
چی کنم بمانم شوله را میارم آخران اپای منیجه ساعتاتون چند شده ساعتامون 2382 این روز نداده یولی ساعت این نگاه کردم ندادک ساعت ندارم اپا جون چی خیلی جمع کنم فهمون اپا جون چی خیلی ساعت نداری آخر می افیر میکنی پلیلیستاتو میمونی یا خیلی ساعت جمع میشه خوش باشید اپا جون این کم میتیه بهت کم وا با ما در قصاص میتیه در اوجه گروه زنکا داریم با ویا با ایما دیگه برابر کم میتیشونه ویا هم ایما بسیار میمونن چند تلفونه ویا را میمونن نمیتیشونه نمیدونم برای چی کمی بد میتیه منم اصر خونه میام میلش ناو کدیستم افیر من نمیکدم کو افیر پا میدونم آخه نمیکدی اما ای گوه کس اما افیر نمیکنه اما چیوش نمیتیه ای ویدیوش بسیار لیکن ما در ویدیو من بسیارشون اما ویدیوی هر ویدیو مونده ای 5 سر میشه ده ای 5 سر میشه تو اما سیره دادگه ای ویدیو ای خیلی چی نمیتی آخه ای ویدیو که پرا بتیه هم ما تماشا نمیکنه آخه می دروین یا کمنتر میمونن امی دو سه چهار آدم تماشا میکنه تا آخرش تمام با خالی در نمیتیه ساعت همون را که همش امی ایما 5 منوتی 6 منوتی همش که تماشا کنه شروع میتیه تماشا که نمیکنه نمیتیه بخ شروع یوتیوب مده تا 200 ساعت میدادی شبانه روز ده پا مده اگر 100 ساعت بودی ما شادی میکنیم نکیم نمیتی آخه نمیتی آخه مده 100 ساعت در یک ساعت افیر چند ساعت میگیرین شما ای آدم وابسته آخه نمیمه 3-4 ساعت افیر میکنم اگر آدم ای 10 تا زیاد باشه ای من ایگاه روز 20 تا زیاد میشه تا آخر افیر ای 10 زیاد ای فقط ای من 8-7 میشه با بلند شده میگیره هر خیلمتی 60-70 50-40 هم خیلی ای 40 سر میشه ده اصول 2 ساعت کنم 40 میتیه با اصول هم خیلی درش میتیه تا 70 یک بار 85 قریب 100 هم خیلی میتیه خوشرو آدم باشه ده نه در وقتی کنکورس ها خوشرو آدم میویه انا واینده بسیار میتیه خوش آمدید همه کسا یا صاحب شستمون ادمین که خوش آمدی ماما اپا جان سازی خوبی سیلکا یگان ضرر داره در افیرها ضرر داره سیلکا بسیار برای ساعت کم میتیه برای همون سیلکا تو دلیت کن
меша шукр мансос видеоклипри сози саломатиё хубай кор бовар ки бисёр мама апаҷон сози саломатиё хубай имрӯз одам ҷамъ кам чида одам бисёр бод уже 2 соат чида барои аму ина шӯламона дидед ҳозир биём ман як кавлезак биёрам букомша ба мекашам. шукр солеи шумо созен хубин соати 7 эфир мекунам биё дастгирӣ ка апаҳо акаҳо лайкҳо кам одам кам ина шӯламон тайёр ки шӯлара ина мера чӣ мегӯяд одамо ина мо мера шӯла мегӯем шӯла ина ман як косада мекашам чима мебарам дегма мебарам чакара ов накардам озӣ ов мекунам ша медозум гашниш медозум ман тезак намехӯрам хайр ман тезак намехӯрам барояму ина шӯла ки оиша ина мера шӯла мегӯям ва чакара ов кунам видеоклип соати 7 меём насиб боша мегӯм эълон ку ки соати 7 эфир мекунам биёян ҳамакаса ай дастгирӣ кунанд апаҳо акаҳо эълон ку апа дӯстои азиз видеоклипро соати 7 ба вақти Москва эфир доштиянд марҳамат меравем дастгирӣ мекунем ша дунашанда чизо хайдугуна бринҷай ина бринҷи майда-майдай чи лобияй пиёз ов намак баъд инами сиёҳ-алаф фарқ надорад кадом чиеро андозӣ мешавад алафро андозӣ зур ба худоиро мо шилла мегӯем ваҳ манижа ҳамсояи қароӣ ки шӯла майла салом апаҷони ман ва алайкум ассалом ира бо дар шаҳр се-алаф авқот мегуфтем дар ҳисор шилла мегӯянд ба вақти тоҷикистон ҳафт Москва не хай ба вақти тоҷикистон будай 2 минут пас алайкум салом шӯраҷон сози хуби сия-алаф чӣ хел бошад видеоклип силкара парто я аккаунти дигам дорум подписатсия кунам раҳмат созим апаҷон обуна шавед илтимос дар вақтш омадам ох штомана нағз медидай тапаҷон серчакаш ба маззаида нахел мепартоӣ баъд дам мекашӣ фурт карда афсонаи исломӣ барои кӯдакони тоҷик ҳатман ба фарзандонатон нишон теда пай мама алиҷон обуна шавед манам мешам илтимос
амака ба мазза шидай дӯстои азиз, биёед амакаса шилахӯрӣ. ҳоли питсара меорам. Шиллара хӯрдан мегиред. Биёед иса бигирам, питсарам биёрам. Шилларам мехӯрем. Чида? Нағз намебинатона, чува нағз намедида? Шидан ваҳ тайёр шидай ку и бринҷова будай. Анам шилла бринҷова зур шидай капа. Хайнам хеле ҳар кас ҳарчи мега. Ман намедонам, хай мо шула мегем. Апаҷони мама раҳмат барои падилица. Барои чӣ кадӣ? Сообщества мондагид. зур шидай ку апа. Расул додаршав нишоншон метум ҳамаш биёянд. Мама таҷике созен хубен мега Саидакрам. Апай мама созен хубен дига кам намошиден. Шукр Саидакрам, шумо созен Алиҷон обуна шавен, манам мешам илтимос. Ва ё канал надоранд ким обуна мешан ҳамада. Ассалом, ва алайкум басалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Шукр созем Расул додар, шумо созен. Иброҳим шидам, ма канал надорам. Созен нағз раҳмат апаҷон. Питсарам биёрам. Питсарам биёрам. Ина биёед амакаса питсахӯриву шуллахӯрӣ. хуш омадӣ видеоклипро бо тобухи биё. Майлаш мо ҳам медурем. Шуморам апаҷон. Мо дасти алаф мегам. 56 лайк апаҷони гулам. Раҳмат дилрабо. Видеоклип мебиём иншаллоҳ. Апаҷон иштиҳоитон. Раҳмат. Бо парида наравам Тоҷикистон. оштон шава апаҷони гулам. Хай шумо пеш бишинед, хӯрдан бигиред. ҳозир шома бухонум, ма ҳам миём. Майлаш. Чокар чуҷара. Чуҷа дар сари апош зурӣ кардаистай, намедонам барои чизе. Ватан дигарай, боду ҳавош дигарай. Воей, мавҷуда обуна шавед илтимос. Ман ҳам мешавам. Афсӯс, ма дер кардам, надидам.
ватан дигаре вояи мавҷуда обуна шавед. Афсӯс ма дер кардам. Ута фуртас нака қиинай кадоме нагирад. Дили ҳама мекашад даи баҳор. Шиллагӣ момагиай или оши борик апаҷонам. И шулай шула. Не. Баринҷ. Ҳамуро бигохӣ? Баҳор шидай баҳор. Майлаш манижа бирамиқа кор дорум. Майлаш апаҷон хуш омадӣ. Фаҳмошила. Иброҳимҷон ма шидам 601. Баъд ман блогера ёфтед апаҷон? Шумо Иброҳимҷон. ҳамо хушрӯ када мефаҳмонам. Ма ҳамин подписчикоро маҳкам кардану амхалиёро аямуд омадам диду. Сабзаҳои баҳорро фоида доранд. Фоида доранд. Барои мо гуфтам местам ҳар дафъ торт када биёи дафъя шилла кунем. Ҳаминҷо насибат нестая? Насибат здесь вот наш блюдо. Иброҳимҷон теҷе ман канал надорам. Япамон канал надорам. Насия ҳалафкати найхали меохис розови. Духтарам мега ки розови это что? Обуна шавед хай. Ёд гирифтум ҳоли ба ғариба мепазам. Раҳмат акай соле силка монед обуна мешавам. Силкаи фарарамон. Тоҷикистона ҳама чизош фоида дора. Дар куҷоед апаҷонам? Мо дар Тоҷикистон дардашам бе. Бо фуртаскад ови даҳанам рафт ака магарам хезам тайёр. Ох шумо ҳис кунед мегум ох бароям мо. Эвое. Кукушка има чӣ хелай? Кукушкат созай. Кукушкат созай соз. хуш ба ҳолатон апаҷон. Оштон шава Тоҷикистон. Ба ҳис кунӣ меша. Ба ҳис кунӣ меша. Хай намешаву хай бои қакӣ меша. Бо чӣ меган ай ҳичида созай ку. ҳами хел дӯстои азиз тайёр шид хай ҳамачимон намихелӣ. Афсонаи исломӣ барои кӯдакони тоҷик ҳатман ба кукушкаҳотон нишон диҳед. Мо зибои чида мемонам пага расул додар дар сообщество мемонам бо иш оли ӯ серияша мондагим бо ёро мемонам ба. Шояд ба қадри мои ғариб расен иншалло апаҷони гулам охи и мулки ғарибӣ. Медон ман будум ғариба ҳушуш рафт чӣ. Ма ҳеҷ нағз надидам ҳамин шулара ба номуш мурум. Биё бугӯ иқа бихона овози ширинша ёд кардам. Охи ӯ омадеста вошам омадестиян гиря кадестиян бароям мо апам нарава меган. Саломат боши апам пага бо серияҳои навш мероя. Фаҳмо чӣ? Хай ба ҳар рӯзе монда мегирам шунад. Рост шумо тайёр мекунед мо завқмон пайдо мешавад баъд тайёр мекунем. омада будам ҷи қашиш бихом гуфтам нахондак чора комментариёра.
аниқтараш ови даҳанам ови даҳанамон хай куя чӣ кунед? Дафъи дига чӣ тайёр кунем охӣ? Куя бигӯ. Ягон кас ягон пешниҳод дорад? Агар не рӯзи бозор чӣ мекунем? Як ҷамбас мекунем, чӣ конкурса ҳечам накунем меша. Чӣ хеле конкурс апа? Мо конкурси тор дорем. Ку намедонем чӣ моро надидиан додар? Видеои моро конкурси тор дорем. 7 торт мондагием. Ҳамун конкурс амун чӣ монея поделиться накарди. Сообществода. Ҳамуша. Дафъи дига хонумаи Балуби. Хонумаи Балуби. Ҳами каналда дуроен бачаа ки рӯз ай бораи ислом гап мезана, ҳадису ҳар хел чизо ҳаст. Ма хабар надорам. Закрепит чӣ хел конкурс? Кани нақл кунед. Конкурси мо дӯстои азиз, мо рӯзи бозор конкурсмона чӣ кардем? Рӯзи чоршанбе конкурсмона эълон кардем. Дар конкурсмон 7 торт дай. 7 торт мондагем, тортҳои 500 рубла. Агар иштирок мекунед, фаъол мешавед. Дар инами силкаи закрепит кардам ку силкаи бача монда. Обуна мешавед. Дар ҳавай дар ҳама видеош комментария мемонед. Ҳамун рӯзе ки ташкил кардем, ҳамун рӯз комментария мемонед. Аз 4 зиёд. Баъд дар видеои худум комментария мемонед, фаъол мешед. Баъд ин ҳоли рӯзи бозор 20 каса интихоб мекунем. 20 капсулада номашона нависта мепартоем дар банкара то метиҳем. Хеле банка обични банки дилитрада. Баъд ҳафташе мебурорем. Ҳамун ҳафташ агар бихоҳед меоед ай садбарг торта мегиред ҳамун буридагиҳо. Нахоҳед дар картатон 500 рубл мегзаронем. Инем хеле конкурс. Соле акаҷон ма обуна будем. Шумо ба лайк коммент мондам. Ғариб рафтӣ? Инем хеле конкурсае. Мо инем хеле конкурс ташкил кардагие. Насиб боша ҷамбас мекунем. Ба фикрам аму фаъолу қанеста. Ба фикрам иш ки хабар надора барои аму фаъол неста. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ёди Аллоҳ хоҳарҷон хуш омадӣ. Мусулмония шулатона ковем бинем. Бо мекавм бо мехӯрам бо мегам фуртас кадӣ. Ина. Нем хеле тайёр шуда. Як коса шавла бардорен ма. Гап нест. Як дек кадагим инҷа. Кӯдако қана мехӯрад, ман намекунам. Оилам гуфтеста буд ки конкурси торт уқа аҳамияташ надодам апа. Ина нафаҳмидам ака. Хай тортамона худмон мехӯрем фаъол набошанд. Ак тортамона ба ёди Аллоҳ обуна шавед, манам мешам. Ва алайкум салом Иброҳимҷон. Ёди Аллоҳ канал надоранд. Хоҳармонам дастгирӣ мекунад. Ховалинг салом, ма омадам. Ховалинг теҷа хуш омадӣ. Марҳамат лайка бумон ай боло бигзара. Лайка кани 60 бикун.
ваалайкум салом. Ва барвақттар мегуфтен ма ҳама ҷода эълон мекардам апам. Ма фикр кардам дидед охе. 59 ман мусулманка. Шумо навлайк мондед. Дилҷон чӣ ҳол дорӣ дига? Зинда бошӣ. иброҳимҷон бахшин зан бошед обуна мешавам, мард бошед не занан. раҳмат хубам, шумо созем? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созен нағзе намакаса хуш омади сабру ё алло. Мо соз, шумо созен хубен? Номи бачам Иброҳимҷон. Номи бачашонам. Ба номи бачашона канал. питса тен апа дилам гум занондед. Нашинохтам шумоя бахшиш. дилҷон раҳмати худо хуб ҳозирашба. ёди алло агане мада обуна нестен. дилҷон маоиша шукри худо мо ҳам соз раҳмат. даъват накарден шӯла ба питса ба. марҳамат дӯстои азиз, шӯла питса кадомеша мегиред? Лаличакотона биёред, косотона бо бардорумтона. саломат бошед амеша. Не ба фикр макои расул. мумкинай силка монем дӯсто ба хотири дастгирӣ омадем. бумон силка клӯч додум таховалин. сабрҷон салом сози хубӣ иншалло. мусулмонка обуна шавен манам мешам илтимос. номат сабр буд аму. инама омадум ку ҳамара хурдем. Не нахурдем дугона. ҳамаша мондагем шумода. ёди алло созен нағзен дугона. чӣ ҳол дорен? раҳмат. саломат бошӣ. фақат як силка монди дуюмша монданда бологиша удалед кард. иброҳимҷон майла нома блогер не. ёди алло ин ноширӣ корот бо ма ба умед ки я подписчики ёди аллоҳ дорум. ассалому алайкум 62 лайк созен хубен иншалло. ваалайкум ассалом хуш омадед апаҷон зиёзда. раҳмат. мо соз шумо нағзен созен кӯдако созан. пешравӣ чӣ хелай соататонро ҷамъ карда шидед? ман шила мехӯрам апаҷон ба коса сер намекунам. хактона гирен каструла мондагиша мада тиен. майлаш ҳодилҷон эфири ғариб тв буден. ҳамуа мара дастгирӣ кунен. шукронаи худо соз гаштем. ваалайкум салом раҳмат. ёди алло мо соз. хуш бошӣ ёди алло. ҳамун силкара гап задан гирохе. дӯстои азиз касе дар ин силка обуна нест обуна шавед. мо чӣ дорем? конкурси тор дорем. касе ки нафаҳмидагай марҳамат конкурси торт монда иштирок не. ду каналай канали худум канали бачам. инами закрепит кардагӣ обуна шавед. фаъол бошед. ҳатман ки торт бурд мекунед. гап нест барои аму гуфтам ки силка монем. инҷада 62 лайк нест ку 59 лайкай. 63 аймада. хитон 59 задагед. ман я телефон доштам ам кадом лайка мезадам ҳамуда стоп мекард несто. шукронаи алло соз раҳмат. охир мумкин нест мардакода обуна шидан. апай зиёзда хуш омаде. ваҳ дугонаҷонум сози шумо иҷа чо мекунед акаҷонум чӣ хелай? апай зиёздаҷон хуш омадӣ мегӯяд. ёди аллоҳ ранги худам будай. ҳамакаса ку хабар гирен 700 шам аз ҳаматон миннатдор мешавам. расул латипов созем додарҷон 61 лайк. ассалому алайкум. ваалайкум ассалом хуш омадӣ муниса хоҳаҷон. сози хубӣ киҷода мегардӣ дер кадӣ. саломатӣ чӣ хелай сабр дугонаҷоном.
дилҷон иҷа ғариб катӣ омадем, ҳозӣ куҷое рафт? Ёди Алло, хай агане и афсонаҳои исломиро ба ҷияно нишон тиҳен. Ёди Алло фарзанд надораду дар расул. Худаш тамошо кунӣ меша. Ҳозир худаш будакай. Дилҷон хуб ҳозираш ба фаҳмо ва Мунисаҷон нонта алиф кадӣ нашинохтам бахшиш. Умар Алиев салом алейк беҳтарин канал апаҷон раҳмат. Чӣ хеле шид 62 лайк мондам. Ҳо апаҷоным сози ман нав омадам набудам. Фаҳмо бахшиш ёди Алло. Ку биёен ждат дорум. Саломат бошен ҳамеша. Бахти сафед ёратон бод. Дилҷонҳо ҳар рӯз ном алиф мекунам. ана ховаленг силка мондан. Иброҳимҷон теҷе силка мондиян. Дӯстои азиз, касе обуна нест, дар ин силкаи закрепид ва дар инаи ду силкаи мондагӣ обуна шавед. Уже мо дар намози шом шудаем. Ман намози шомам мехонам. Шумо чахчах кардан бигиред. Бо миём ҳами эфирда блогер чӣ гап? Хай номи каналаш ҳаст ми эфирда. Умар обуна шавед илтимос. Нашинохтам бахшиш. Хай худам тамошо мекунам. Афсонаҳоро мешава. Мунисаҷон сози хуби ҷонум ёдот кардам. Сабрҷӯ сози дугонаҷон.
خوش آمده دوستای عزیز. یه بار دیگه همه کسا من نماز شام خواندم. کسی که نام اومده خوش آمده. خیلی دیدم اما بین خودش صحبت داره. همینجا در درون شوله سیاه علف هم داره. پجان ها سیاه علف داره. یادی الله خواهر ای بلوگرها خواهش میکنم هر خیل ویدیو نپرتاید. یوتیوب حوزی چی گپ خیلی نوم کانالش ویدیو پرتافتن شرمندگی دولت شما آبروی روش میریزونیم. انم خیلی دوستو خوش آمدیم. مرودلو من نماز خوندیسته بودم. اگر اینجا باشی صبری و علامه شما دا ابونه نبودم که خواهر باشی میشم تا نگنه به تو افیر بیزه بود. سیاه علف چی اپا؟ سیاه علف یا نمود علف کوهی های سیاه علف این مدازی چی میکنه ده سرخ میشه. سیاه علف مولی و هم خیلی با فرد کنم. پاسنی چلاوه اومد بگریزه. جانم اپا جانم سیاه علف میفورم که مادم روی کنی شیرینکی. چی خوردستی؟ روی کنم کسی که در خوره بگه ادرسوش روی میکنم. چی خوردستی؟ نیکم در 2 هفته میره با او سیاه علف بزیب میشه. 2 روز بسته بزیب میشه.
اینجا فریضا آمده، دوستان عزیز آمده، خمورای دوستان عزیز گرفته. ای دفعه گپ بزنه کانال مون удалить میکنه یوتیوب. مونیسا امروز کتیما با ویدیو گپ زدیم. Очень опасный человек омад, мада обунашин. Рост дилжон, рост меги, шидум сабр. Ховалин 695 шидум. Хола болора хонде на у. Ха хондум хола духтарта хондум. Мадашин, хушомади гуфтум ро дило. Баруси чӣ меша сиёлаф чорни трав. Кобам дар супермаркет. Ба фикрам уҷода неста сиёлаф. Агар он ҷои тоҷикода набоша, намедонам охе. Ва ба худо чӣ мега? 7 касак ке дилрабо холе бес мара гуфтести. Беҳрӯз шидум мега опасный человек. Ҳеҷ Мунисаҷон изон кашида гап задум. охираш гап задӣ ки Оиша зур ай ҳаму питсоҳот роӣ ки майли гап нест. Аммо соз боша хубай. Ховалин 695 шидум мегӯяд опасный человек. Раҳмат опасный апаҷонум ҳами қаме хӯрдем Тоҷикистонда ки мара мефора ки Саидо не ма шуморо навдидам ку. Апаҷон ва зурку ма кофтум наёфтум ягон алафи тоҷикра. 62 лайк дидам ҳози бахшиш. Шумо дар ғарибие? Не, мо дар Тоҷикистонем. Сабр ё Аллоҳ шидум 331 мега опасный человек. Дилрабо соз шукр худудсози гаранги лолоча. Апаҷон рум дуд када гап задам. Чӯро дуд мекада? Ма шуморо нагуфтам Саидо. Садо бугӯ, садои зарафшонӣ. Ёди Аллоҳ дар корта я қопча роид мекунам алаф. Неста иҷаҳода. Уҷада ҳамун райҳонам бӯям чӣ намекуна ку? Бӯи райҳонам намекуна, я бӯи алафи тар мекуна тамом. Апаҷон изо кашидум дасту таспу тов кадам. Шукр созам садам. Пажарни ҷеғ занеми рудуд када бошад. Бо садоиш кияй? Саидош кияй? Раҳмат опасный человек. Бешухӣ Саид Акрам. Бешухӣ Саид Акрам. Дилрабо чо кадестӣ? Охир ман ҳайрон шудам шуморо дидам. Во сабр чӣ хел дуд. Кия иҷа воҳима дора намебинӣ ма опасный человекам. Ҳишке воҳима надора. Ҳама гапи худша гап задаиса опасный человек. Ором бош. Мусулмонка пожарника дидум ки рум дуд кард. Апа ай сари эфиратон будам. Як кулӯҷ надодем. Як бор кулӯҷ бугӯ, ман чанд кулӯҷ метимта. Ман мегӯм ку каседа дар кора кулӯҷ биган, ман мебинам, аммо одама метим. Нагуфти кулӯҷ бароямо надодам. Мунисаҷонам ака напурсида кунфу панда кушай. Кунфу панда ба шуша овқот тайёр кардеса, қатӣ шу буда куш. Чақ. Ховалин шидам шумо да сеган ягонта ба ма дугона намешен. Ки ҷои иҷа духтар боши дугона пурам, иҷа ҳамаш дугона мешан. Во апаҷонам ғариба диди хушд рафтам сабра.
раҳмат. Чува эфири ман набуди лоло Дилрабо. Шумо мара ай куҷо медонен? Да ғарибием. Ха ғарибӣ да бошед инҷо ҳамашам ё ғарибиян я ма Тоҷикистон да инҷо гап задестам оли. Дилрабо Муниса меҳмон шавед дар сабри ё Аллоҳ. Мунисаҷон ҳамиҷа буд ба фикрам рафт ҳози ҳами эфирда буд ҳози ҳами эфирда буд вай курумаҷет партовай хубо ягон чи хурданӣ тайёр намекунад бечора ғарибако хавали бакира оишара гири бай авқот тайёр мекунаша меҳмон шавед мега сабр ё Аллоҳ сега апаҷоном бузичара ҳарче фуромӯш кад сабр. Не нав гуфт ки шулаш чӣ боша бузича ка тайёр мешуда боша гуфт манам да ғарибӣ 5 солагӣ ай пушти документ сармона мӯи сарам сафед шуд вкус нашидам 240 не Мунисаҷон аёдум набуромадай ҳоли бо шири буз ширчой мекунам. Фаризаҷон чӣ кор кардестай? Амҷа меоям мера оча мегӯ меоям мера раҳмат апасни канал дорем надорам апасни канал вос я алаф намедони ҳа оиша апай мусулманка меҳмон шавед давлатова шома хонди Дилрабо лоло дига сози охи сабр майла не ма апасни человеком барои ҳамо канал надорам хубам силкатамон Мунисаҷон медонам сиалафа кати пудина холаи ҷу оши турушайвай ҳо ба гуфти як касо бо оши туруш будай ҳама ҳарчи мегуфтаира мусулманка обуна меҳмони мо намешавен ваҳ дастатон гул диядугонаҷон раҳмат ози миём зиқ нашин майлаш садои лоло чӣ меша кадбону беҳтарин ҳастен пурҳунар раҳмат ассалому алайкум ва алайкум ассалом бибиҷон хушомадӣ не бринҷова меган бринҷова шула шила бона оши туруш ҳарчи мегуфтиянша Дилрабо маънеш яъне хушлуча эфири апаи орзу тамом шид шӯҳрат ҳам питса ҳам хӯрок тайёр намудед ҳо оши туруш мегем мо бо маззаҳо на ҳар кас ҳарчи мега ваҳ раҳмат ҳар кас ҳарчи мегуфта ира ваҳ раҳмат не Саидакрам ура шукам серкнак меган ма ёфтумш админка наханден холаи ҷу Дилрабо биёен тарафҳои мӯмода шила меганша Дилрабо иқа харсанд шиди хушлуча гуфтум та ма
Isfara Haymi efirda. Isfara ягон одам ҳастами эфирда даст бардора. баъди я 15 минут ман эфирро мекушам. агар гириб боши ин шилара мекунӣ тезаку гирибҳода тез соз мешава. Онам хеле мекунанд гириб боши авқоти вазбин нафората намера мекунӣ мехӯрӣ. Мусулманка шумо куҷои Исфара? хай ман рафтам да амони худо бошен. Иншалло худо нигаҳбонатон. холаҷоҳа мара салом баген хонагиҳора. майлаш хуш омадӣ додарҷон. бо тобуха ман баъди 15 минут мекушам эфира насиб боша. 3 соат бошава мекушам мерам қити гудакор шиллара мехӯрем. шиллара ай ховалинг намешава. не нагум дига. апа Тоҷикистон бошен Исфара ба меҳмон шавем. шумо дар Исфарае? насиб бошум биёй ба ҳар ҷо мерам. ман ҳеҷ ҷоро дидагӣ нестам. мерам Тоҷикистона мегардем насиб. мода ҳичи намеган. овардан хӯрдан мегирӣ. як дегам боша. зур шилла ях кад ба меди эфир. ма Россияда. Россияда бошӣ хай омадӣ ба мерам ё ки омадӣ роз ҳами хонаи мо биё. ин шилла ях кад уш гармай. ин яха фаризада метием. вкуснима ай навобод. ҳама чиёи навобод дорам. навобод мада маҳқул не шилаву шукронаи ҳамаш. ма ай баҳор ҳар кас дар хел маҳқулай. дар хонаи мо намо оила монда 5 та духтарем. ай байншон тоқ ман нағз мебинам уснаш намехӯрам. ман қити оча мехӯрдам тамом. анем хеле равен модарам меҳмондорӣ мекунанд. насиб мусулманка да кадом навоботаен иш бо мусилманка ай куҷо мешай. вкусни о ҳамсоя будем. ту бас намени имрӯз эфирда? бас мекунам насиб баъди 10-12 минут. навобод Исфара 3 соат шава эфир мекушамша. дар Россия дар кадом шаҳрен мусулманка? дӯстои азиз, касе дар ҳамин ссилкаи закрепид обуна нест, обуна шавед. чӣ хеле ки гуфтам конкурс дорем. марҳамат дер накунед, иштирок кунед. яке торт мебуред охир. мусулманка бо ма гуфтум ягон ҳамсоя набудида. да Сургут надароед меҳмон шавед. дар сабр ё алло. куртой бепул намхали вишивкоям хушрӯ зада метиянтона ки куртора материалора духта метиянтона. ҳоли ма дията метия уже. дяташа ма интихоб кардагим мероӣ мекунам ба почта. вкусни шумо дар кадом шаҳр? дар куҷоен ёди алло бепул.
бепул ҳо бепула бепул рӯй мекунозӣ ҳо апа бепул медузем метем меҳмон шавем анқали як конкурс анқали эълон кардам ма подписатсия мекунам ба охир ронда бугӯ ки шӯҳрат бепул чӣ ба мо медонед конкурса кай сар кардагем дӯстони азиз мо 1 апрел сар кардагем рӯзи 10 мегӯм ки 1 рӯзи бозор мегӯм ки мо шӯхӣ кардем мегӯм ӯ рӯзи қа фикр кардам анқали бо нагед ки шӯхӣ кардаистай ай рости конкурс дорем илтимос мо силкаи моро поделится кунед одам бисёр шава ҳар моҳ мекунем гуфтага ина шавҳарам агар ки хеле дер одам кам биёя намекунем ба дига эфирами охир чимон мешада конкурсмон хушомадӣ апаҷон сайдакрам даро сабр рамазон да падарка кадосӣ охир да мегӣ ки мошинам вайрон шудааст сабр ятта ман ба намазни гусел кунед сабр ҳо апай мусулманка бепул нею чанд пул ба медузан сабр корут хуб агар ҳами 1000 подписчик на 1000 та куртаро бития айвайда каналша маҳкам куна сараш тинҷ бугарда яам хеле эълон кунам подписчикот бисёр мешаванд шӯҳраҷон обуна шавед дайнаи апамон обуна шавед каналаш занакия вой оши туруш тайёр шуд ми апаҷон оши турушмон тайёр шид ҳо ёди алло маленькая принсесса салом сабо куҷода шумо сабр куҷода шумо бура апаш метебуда майла апаш метеду ҳамон материалша тиян худмон медузем майла апа майлаш апаи мусулманка маленька созен апаҷон мешава соз шумо нағзен созен маленькая принсесса хушомадӣ ман ози эфира мекушам баъди 6 минут дер кардие камтарак фиристонен апаҷон майлаш камтарак не як коса мефиристам та агар бушава ҳама дайнами эфир додан мегирам мехӯранд дига мебинӣ даволна ҳама оиша рафтем вай рафтак ба фикрам иброҳимҷон ман ба обунен шудам апа иброҳимҷон сабриё аллоҳ силкаи бологитонро удалет кунед бой поён монед боло дая силкатон боло рафтае ҳамонро удалет кунед ман вақто удалет карда наметавонам ба программа мекардем удалет карда метавонистам ҳози ба ин эфири худаш мекунем удалет карда наметавонам дароин меҳмон шавен вибр кунен дӯсто ҳо курторо нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯ ва ҳами канали бача ман будроед навда ислом чӣ шидестай я дастгирӣ кунедча завқманд шава хушрӯтар айтаги дил бихона апа кулуш тиед майлаш метимта додумта маленькая принсесса вкусни шидам сабр шудам 331 раҳмат сайдакрам ман рафтам вибр кунӣ апаҷон бед манту хариба оштон шава манту биё алиш май шилла метем шумода шумои ха манту я питса метимта майлаш хайна рамшод мерем иштиёи таом иштиёи таом
бед Шуҳраҷон, хонаи мо биёед, укроп будай, кати паҳлава, беҳтарин ҳамада чизои бамаза будай. Ман угрорам қа дӯст медорам, хеле чизои да угрора, шӯлара. Оша дӯст намедоштум уқаями язнатон тайёр мекунад, аму омӯхта шудам нағз мебинем вақто оша. Мусулманка ман обуна шудам бозам гулачаш бо лайкаш. Пешаи Рамазон баракаташ омадааст. Хонаи мо ош, нонпазӣ, борш биёетон. Борш бошам беҳтаринае ку кӯдакои ман нағз мебинанд. Майдакиём неву Фариза намехӯрад. Красная гуфта намехӯрад боршаву сеташ нағз мебинанд. Фариза даҳанша намезанад. 64 лайк апаҷони ман, раҳмат барои лайк. Шӯҳрат бо хамир. Дар оила чанд касе? Дугона фақат хамир мекунӣ, нон мепазӣ? махфӣ набошад. Майли хай паноҳи Аллоҳ меҳрубон монед. Худо ҳофиз то дидори оянда насиб. Боз меоям апаҷони гулам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон монед. Омин. Омин. Раҳмат хоҳарҷон, хуш омадӣ. Раҳмат барои дастгириҳо, барои лайк. Майлаш бо то бихо видеомоно тамошо кун. Ман насиб боша ҳозина баъди 2 минут мекушам. Бачама биё мегум мекушаям. Силкотона удалит кунед илтимос. Ман чира мекушам? Эфира мекушам. Хай агар накуш бугоед чақчақ кунем бугоед, шумо чақчақ мекунед, ман инҷо чақчақ мекунам. Некем агар бугоед ки мерем хо мерем авқот мехӯрем, майлаш. хуш омадӣ Фотима ТВ. Раҳмат. Шумо нағзен созен. Питса хушрӯ омадааст. Дастакот гул апаҷонам. Раҳмат. Майлаш хай дар паноҳи Аллоҳ бошед апаҷон. Майлаш хуш омадӣ. Ина имон 3 соат шид. Бачама файро мекунам, мекуша эфира. Худо чӣ хели Фотима? Сози хубӣ? Саломатӣ созай? Канал дорӣ? Ё дига кас буди ном таълиш кардӣ? Чӣ хел? хай ҳамада иштиҳои таом. Майли хай худо нигаҳбонатон. Майлаш хуш омадед ҳама каса дӯстои азиз. як бори дига ҳаматон миннатдорум ки дастгирӣ кардед. Валейкум басалом. Хуш омадӣ додарҷон. Мекушем эфира. Майлаш апаҷон. Майлаш мешава. Раҳмат апа. Мада подписатсия кунед. Ма подписчики пешинатон канал ҳуй кардам. мон силката ина чӣ додам, ключ додам та силката бумон чӣ кунам, подписатсия кунам, баъд эфира бикушам. раҳмат додарҷон, раҳмат барои омадагиётон. Фотима чӣ бумон? Силка бумон, ма подписатсия кунам, баъд бикушем. Ман наметонам. Хай набошад мегӯям комментария дар ҳамон видеои охирона бумон, баъд чӣ мекунам та? Подписатсия мекунем та. Маленькая принцесса, вой каналта наушкодӣ? На подписатсия кардам та ба зангулаш. Фотима обуна шавед илтимос.
майлиш хай дӯстои азиз, дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳаматон. Илтимос силкотонро далед кунед. Мекушем ака. Чӣ хел мемона нафас силкара. Ина нигоҳ. Ина мира дидести? Падилицара. Ана мира меҷақӣ. Ина ҷа капировод мебуроя. Ме капировода меҷақӣ, тамом силкат чӣ меша? Сахранин меша. Медуроӣ. Ина ҷа ҷои навистанак меоӣ. Ина ҷа худаш мебуроя. Агар набуроя, ина ҷара сах ҷиқида мести, вставита меҷақӣ, равон мекунӣ. Меша силка. Силкоро удалид кунед, илтимос, дӯстои азиз, ба ма бикушон. Ман вақтҳо удалид кардан наметавонам. Апай Фотима обунашен камен монед мешам меарам. Силкоро удалид кунед. Ина удалид кардесиян. Умед додарҷон, силката удалид кар. Майлиш хай, хуш омадед дӯстои азиз, як бори дига ҳама каса.